салому дуруди моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва мухлисони варзиш. Ин навбатам мо дастандарткорони барнома омодаем то ҷолибтарин хабару гузоришҳоро аз шабакаи Баҳористон манзуратон намоем. Дар студия Алиҷон Талбаков. Федератсияи байналмилалии ҷудо эълон кард ки дар ояндаи наздик ба силсила мусобиқаҳои ҷаҳонии ҷудо бармегардад. Аз тирамо шурӯъ карда се мусобиқаи сатҳи баланд баргузор хоҳад шуд. Тибқи маълумот мусобиқаи байналмилалии Гранд-слам охири моҳи октябр дар Будапешти Маҷористон ба нақша гирифта шуд. Моҳи декабр бошад чунин мусобиқа дар Токиои Ҷопон доир мегардад. Баъдан моҳи январи соли 2021 ситораҳои ҷудо дар мусобиқаи World Judo Masters дар Давҳаи Қатар ҷамъ меоянд. Дар ҳар се мусобиқа варзишгарон имкон доранд имтиёзҳои олимпӣ ба даст оваранд. Ташкилотҳои қоравӣ низ ният доранд то охири сол баъзе мусобиқаҳоро баргузор кунанд. Ёдовар мешавем ки ҳамаи чорабиниҳо бо дар назардошти омӯзиши кишвари мизбон ва ҳолати эпидемиологии ҷаҳон гузаронида хоҳад шуд. Зимнан гӯшингирони маъруфи тоҷик Комроншоҳи Устопириён, Беҳрӯзи Хоҷазода, Сомон Маҳмадбеков, Темур Раҳимов, Шакармаҳмад Мирмаҳмадов ва дигарон муборизаро барои дарёфти рохат ба Олимпиадаи Токио 2020 ки ба соли 2021 гузаронида шуд, идома хоҳанд дод. дар майдони Душанбе арена чорабинии варзишӣ баргузор шуд. Аз маросими кушодашавии он ҳамкорамон нақл мекунад. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе дар варзишгоҳи Душанбе арена маросими ифтитоҳи марҳилаи дуюми сексияҳои варзишии фестивали дӯстии ҷавонону варзишгарони шаҳри Душанбе таҳти унвони зебоӣ, доноӣ ва тавоноӣ аз варзиш аст бо мақсади иҷрои саривақтӣ дастуру супоришҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ки дар иҷлосияи дуюми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати шашум баён намуданд баргузор гардид. Марҳилаи дуюми фестивал аз санаи 3 то 13 сентябри соли ҷорӣ бо иштироки ғолибони марҳилаи якум ки аз тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, олии касбӣ, миёнаи касбӣ, ибтидоии касбӣ ва маҳаллаҳои ҳудуди шаҳри Душанбе пешниҳод гардиданд доир мегардад. фестивали мазкур бо мақсади иҷрои саривақтии дастуру супоришҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ вобаста ба ҷалби ҷавонону наврасон ба тарзи ҳаёти солим ва оммавигардонии варзиш баргузор гардида истодааст. мақсад аз ташкил ва баргузор намудани фестивали дӯстии ҷавонону варзишгарони шаҳри Душанбе пеш аз ҳама самаранок истифода намудани иншоотҳои соҳаи варзиш, махсусан майдончаҳои варзишӣ ва бозиҳои кӯдакона, пешбурди корҳои фаҳмондадиҳӣ бо сокинон ва наврасону ҷавонони маҳал, хонандагону донишҷӯён ва афсарону сарбозон, ҷиҳати таҳкими тарзи ҳаёти солим, ҷалби ҷавонон аз амалҳои номатлуби иҷтимоӣ ва тарбия намудани онҳо дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ, ҳушёрию зиракӣ бо фарогирии масъалаҳои муҳими ҳаётӣ ва тарбияи инсониву ҷисмонӣ мебошад. дар дастаи зебонисо тури 4 сол аст ки ба ин намуди варзиш яъне футбол ба варзиш машғул ҳастам ва мо дар бисёр мусобиқаҳои байналмилалӣ ва берун аз ҷумҳурӣ иштирок карда дар онҷо сазовори ҷойҳои намоён гаштаем. Марҳилаи ниҳоии дуюми фестивал аз санаи 3 то 13 сентябри соли 2020 бо тартиби зайл мусобиқаи варзишии футболи хурд дар майдони варзишии Душанбе арена, мусобиқаи волейбол миёни бонувон дар толори донишкадаи Славянии Тоҷикистону Русия, мусобиқаи шоҳмот дар толори муассисаи давлатии литсеи раҳнамо ва мусобиқаи гӯштини миллӣ дар толори муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба теквандо гузаронида мешаванд. ғолибони марҳилаи дуюм санаи 15 сентябри соли 2020 дар ҷанбасти фестивал аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе бо диплом, медал ва ҷом сарфароз гардонида мешаванд. зимнан ёдовар мешавем ки фестивали мазкур таҳти сарпарастии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Федератсияи футболи Тоҷикистон баргузор гардида истодааст. Конфедератсияи футболи Осиё ба созмонҳои миллии футбол ки дастаҳояшон дар қаҳрамони Осиё миёни наврасон зери 16 ва ҷавонон то 19 сола ширкат меварзанд иттилоъ дод ки ба соли оянда мавқӯф гузоштани мусобиқоти қитъавиро баррасӣ хоҳад кард. Дар ин бора аз Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар доданд. Ба иттилои манбаъ қаҳрамони Осиё миёни наврасони то 16 сола мебоист аз 25 ноябр то
12 دکبر در بحرین برگزار میشد. طبق نتیجه های قرعه کشی قهرمانی آسیا، منتخب نورستان تاجیکستان همراه دسته های عمان، یمن و امارات متحده عرب به گروه B شامل است. کنفدراسیون فوتبال آسیا اینچنین مسئله به سال آینده موقوف گذاشتن قهرمانی آسیا میان جوانان تا 19 ساله رو که باید 14 و 31 اکتبر امسال در ازبکستان برگزار میشد بررسی میکند. منتخب جوانان تاجیکستان در قهرمانی آسیا در گروه دی با دسته های مالزیا، یمن و قطر رقابت خواهد کرد. قرارها درباره موقوف گذاشتن قهرمانی آسیا میان نورستانی تا 16 ساله و جوانان تا 19 ساله باید در جلسه کمیته اجرایی افریقا که ماه روان برگزار می شود به تصویب رسد. جمع آمد تعلیمی و تمرینی دسته منتخب جوانان تا 19 ساله تاجیکستان که 25 آگوست در شهر گلستان ولایت سوخت شروع شد تا روز 8 سپتامبر ادامه خواهد کرد. در دایره این جمع آمد برگزاری دو بازی دوستانه با منتخب جوانان ازبکستان به نقشه گرفته شده است. موبین ارگشف سرمربی منتخب جوانان تاجیکستان به جمع آمد 23 بازیگر، 2 دروازه‌بان، 6 حمایتگر، 10 نیم حمایتگر و 5 حمله‌گر را دعوت کرده است. اصلالدین بحرالدین عضو فدراسیون غیر کسبی اونیفاید میباشد و 4 مرتبه در مسابقه جمهوری شرکت ورزیده از خود تاثیرات عمیق باقی گذاشته است. علاوه بر این در مسابقه بین المللی نیز موفق شده است. سیجوی نوبتی ادامه بخش این موضوع است. یکی از نمودهای رشد یافته دوران صاحب استقلالی این محاربه غیر کسبی اونیفاید میباشد. اصلالدین بحرالدین هم عضو فدراسیون غیر کسبی اونیفاید جمهوری تاجیکستان است. نوبرده ساکنی ناحیه رودکی میباشد. وی 12 سال دارد. الکی از مشق و تمرین‌هایش بیش از 6 سال سپری شد. اینه که به میدان جسارت و مردانگی آمد همگی 6 سال داشت. اصلالدین پیشتر با آموزش مشزنی مشغول بود. مشق‌هایش در مرکز سالمگردانی ورزشی دهه آبچکاران ناحیه رودکی زیر رهبری مربی زاکر اومدقلوف می‌گذرد. اینه که اصلالدین عضو این محفل شد. الکی نورستان در سبقت جهانی از خود تأثیرات عمیق باقی گذاشتند که این به وی یک نیروی تازه بخشید تا ادامه دهنده موفقیت و کامیابی ایشان باشد. شرایط ما خیلی خوب است و ما همه چیزی تمرین را داریم و ما همه چیز مهیا است و ما شکرانه استقلالتمون میکنیم. چنانه که عرض کردیم یکی از هدفهای اساسی فدراسیون غیر کسبی اونیفاید جمهوری تیار کردن ورزشگران لیاقتمند بوده به این وسیله عمومی گرداندن تربیت جسمانی و ورزش است. فدراسیون مذکور از قبیل فدراسیون است که در شرایط حاضر در بابت انکشاف دادن مکتب‌های آن در منطقه‌های کشورمان همزمان اشتراک فعالانه دستپرورانش در سبقت‌های مختلف بین المللی نظر است. همچنین کاری موفقانه فدراسیون در آماده نمودن متخصصان جوان برالو احساس می‌گردد. اصلالدین بحرالدین قواش را در مسابقات برون مرزی نیز موفقانه سنجیده است. من خیلی خوشحالم که در جمهوری ازبکستان رفته دو با جای اول را گرفتم ولی این فراموش نشونده است برای من. قهرمان برنامه‌مون در برنامه تلویزیونی متین نیز فعالانه شرکت ورزیده است. برنامه متین در مؤسسه دولتی مرکز خدمت رسانی آبشاران تهیه گردید. البته شرطها از روی نمودهای آبی ورزشی دایر شد. اصلا شناوری در تمام کشورهای جهان همچون یکی از واسطه های اساسی ترین از جهت جسمانی همه طرفه انکشاف دادن انسان نوابسته به سن و سال استفاده برده می شود. بنابراین از خردسالی به فرزندان آموزاندن هنر شناوری وظیفه اولین درجه والدین است. شناوری همچنین از طرف پزشکان برای تحکیم سلامتی و معالجه بسیار بیماری‌ها توصیه داده می شود. اصلالدین بحرالدین در برنامه مذکور هم خوب اشتراک کرد. در پیش تالار ورزشی ما شناوری بود و ما در آنجا شناوری میکردیم. خیلی تجربه خوب داشتیم. در آینده او را نه فقط مسابقه های جمهوری و بین المللی بلکه از این هم بلندتر منتظر است. البته اینجا سخن در موضوع چمپیونات آسیا و جهانی می رود که با معتدل گشتن وضع در سیاره برگزار کرده می شود. اصلالدین از آن خوشحال است که در نخستین چمپیونات جهان بین نورستان تا 9 ساله
тоҷикистон медали тиллоро соҳиб шуд. ин пирӯзии бузург ба ӯ нерӯи тоза ато бахшид ва омода аст ки шарафи варзиши тоҷикро дар арсаи ҷаҳонӣ ҳимоя кунаду ба ин васила миллати тоҷикро дар байни дигар давлатҳо аз наздик шиносонад. дар шаҳри душанбе мусобиқаи қаҳрамонии тоҷикистон оид ба қайқронӣ дар каноэ ва байдарка баргузор шуд. мусобиқа ки дар вазъияти пандемияи COVID-19 доир гардид, бо риояи ҷиддии чораҳои зидди эпидемиологӣ сурат гирифт. дар мусобиқаи имсола беш аз 130 варзишгар дар ҳайати 8 даста, 3 дастаи аз вилояти Суғду шаҳри Душанбе, 2 даста аз вилояти Хатунон аз рӯи 20 нави рақобатҳо миёни мардону занон қувваозмоӣ карданд. қайқрони маъруфи тоҷик Шаҳриёр Даминов дар канои якнафарӣ ба масофаи 1000 метр миёни мардон бо натиҷаи 4 дақиқаву 3 сония мақоми аввалро касб намуд. дар воқеъ Даминов барои дарёфти рухсат ба Олимпиадаи Токио ки соли оянда баргузор мешавад талош дорад. дар байдаркаи якнафарӣ Абдусаттор Ғафуров аз вилояти Суғд 1 миёни мардон ва Нозанин Лутфуллоева аз шаҳри Душанбе 1 миёни занон ғолиб шуданд. имрӯзҳо дар ҷумҳуриямон гӯштини ҷопонӣ ҷудо шакли оммавиро касб мекунад. албатта ин ҳама дар бунёд сохтани толору варзишгоҳҳо ва таваҷҷӯҳи беандозаи наврасону ҷавонон дар минтақаҳои мухталифи кишварамон маҳсуб меёбад. дар толори варзишии спитамени ноҳияи Варзо маҳфилҳои гӯштини миллӣ ва ҷудо роҳандозӣ карда шудааст. тафсилоти бештар дар сюжаи омода намудаамон. дар толори варзишии спитамени деҳоти дуобаи ноҳияи Варзоб маҳфили гӯштинҳои ҷудо ва миллӣ роҳандозӣ карда шудааст. толори мазкур барои ҳамаҷониба гузарондани машғулиятҳо ба талабот созгор аст. нозикиҳои гӯштинро ба наврасону ҷавонон мураббиён Ҷамшед Қурбон ва Акбаршоҳ Одинаев меомӯзонад. қобили тазаккур аст ки гӯштини ҷудо дар шароити кунунӣ дар ҷумҳуриямон шакли оммавиро касб мекунад. албатта сухан дар мавзӯи таваҷҷӯҳи бештар доштани наврасону ҷавонон меравад ки омӯзонидани нозикиҳои он дар тамоми минтақаи мухталифи кишварамон роҳандозӣ карда шуд. гӯштини ҷудо ки намуди олимпия аст, барои варзишгар на фақат донистани сабку усулҳои хоси он кифоягӣ мекунад, балки омӯхтани дигар хусусиятҳоро низ тақозо дорад, чунки ин нави гӯштин дар баробари пешравияш ба худ қоидаи навро гирифт. аз ин рӯ омӯхтани он на фақат барои варзишгар, балки ба мураббиёну доварон низ шарт аст, чунки надонистани қоидаи пурраи гӯштин метавонад ба нофаҳмиҳо орад. ман 12 медал дорам ва ман дар мусобиқаҳои гуногун иштирок кардам. масалан дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, шаҳри Норак ва Масчоҳ ва ғайраҳо мусобиқаҳо иштирок кардаам. чуноне маълум аст, дастпарварони толори варзишии спитамени ноҳияи Варзоб то ҳол қувваашонро дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта насанҷидаанд, аммо иштироки онҳо дар сабқатҳои дохил шоистаи таҳсин аст. масалан дар шаҳрҳои Кӯлоб, Норак ва ноҳияи Масчоҳ мусобиқаи кушода баргузор гардид ва тарбиятгирандагони мураббиён Ҷамшед Қурбон ва Акбаршоҳ Одинаев дар вазнҳои хеш соҳиби мақомҳои гуногун гардиданд. ман барои туро барои бозӣ намеоям. мехоҳам ки чемпион ҷаҳон шавам. солҳои охир дар Тоҷикистон ташкили мусобиқаҳо миёни кӯдакону наврасон ҳам вусъат ёфт. бо вуҷуди ин ҳамасола мусобиқаи ҷумҳуравӣ баргузор мегардад ки ташкили он дар минтақаҳои мухталифи ҷумҳуриямон амалӣ меёбад. илова бар ин яке аз бандҳои барномаи маҷмӯи рушди варзиш мунтазам гузарондани мусобиқот буда дар ташаккулёбии тарзи ҳаёти солим ва оммавӣ гардонидани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш заминаи мусоид фароҳам меорад. ман тӯли 4 сол шудааст ки дар толори варзиши спитамен машқ мекунам. дар 15 мусобиқа иштирок карда ва ба 5 медал дорам. албатта ине ки як паҳлавон ба майдони мардонагӣ рӯ мениҳад, таваҷҷӯҳаш ба бозиҳои миллӣ ва эҳьё бахшидани он дучанд мегардад. яъне ӯ хоҳу нохоҳ ба омӯзиши нозикиҳои гӯштини миллӣ низ мепардозад ва гӯштини ҷопонии ҷудо ки бархи усулҳояш ба гӯштини тоҷикӣ шабоҳат дорад, дар истифодаи бо суръати амалу ҳаракатҳо ҳам мусоидат мекунад. аз ин ҷост ки наврасон дар мусобиқаҳо аз рӯи гӯштини суннатии гӯштингирӣ ҳам қувваозмоӣ карданд.
мураббиёни толор дар баробари омӯзондани ин нави гӯштин инчунин шогирдонро ба мусобиқаҳои гӯштини миллӣ омода мекунанд. аз ҷониби толори варзишии спитамин барои такмил ва сайқал додани дараҷаи варзишгарии наврасону ҷавонон мусобиқаҳо мунтазам ташкил карда мешавад. ин тадбир ба ҳолати ҷисмонӣ ва фаҳмиши баланди майдондории эшон мусоидат карда ба мураббӣ низ имкон фароҳам меорад то дар интихоби беҳтаринҳо ҷиҳати ширкат дар сабқат иштибоҳ нанамояд. илова бар ин тарбиятгирандагони толор бо дигар мактабҳои варзишӣ дар масоили ташкили машғулиятҳои дастаҷамъӣ робитаи зич доранд. нимҳимоятгари дастаи истиқлоли душанбе эҳсони панҷшанбе бо бошгоҳи футболи навбаҳори намангуни ӯзбекистон шартнома ба имзо расонд. дар ин бора дафтари матбуоти бошгоҳи футболи истиқлол хабар додааст. ба иттилои манбаъ навбаҳор ба истиқлол пешниҳоди расмӣ кард. қаҳрамони тоҷикистон ин пешниҳодро омӯхт ва барои ба бошгоҳи нав гузаштани футболбози худ розигӣ дод. эҳсони панҷшанбе бо бошгоҳи навбаҳор то охири соли 2022 шартнома бастааст. футболбоз пас аз бозии дӯстонаи тимҳои миллии ӯзбекистон ва тоҷикистон ки 3 сентябр баргузор гардид ба бошгоҳи нав пайваст шуд. эҳсони панҷшанбе 4 маротиба қаҳрамони тоҷикистон гардида 3 бор ҷоми миллӣ ва 2 бор суперҷоми кишварро ба даст овардааст. дар ҳайати дастаи мунтахаби тоҷикистон ӯ 19 бозӣ кардааст. соли 2018 вай ҳамчун беҳтарин бозингари қаҳрамонии тоҷикистон эътироф шудааст. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки мо ҳайати эҷодӣ пешкашатон намудем. мутмаъинем ки дар оянда тарбияти ҷисмонӣ ва варзишро сармашқи кори ҳаррӯзаи хеш медонед. хайр, шоду пирӯз бошед.